салом бинандагони ТВ Симо, канали Садо ва Симои шаҳри Панҷакент. дуруд мегӯем. чун дар арафаи иди Саиди Қурбон қарор дорем, ҳамаи шуморо бо ин рӯзи Саид табрику таҳният мегӯем. ман корманди Садо ва Симо Дилафрӯзи Ҳафиз ҳастам. мехоҳам ин лаҳза як қиссаеро бароятон қисса бикунам, ки воқеан ҳам қиссаи ибратбахш аст. бошад ки ба баъзе нафарон дарсе бошад. пас таваҷҷӯҳ намоед. боре марди дорое чунин нақл мекунад: ман яке аз рӯзҳои баҳор ба назди рамаи уштуронам рафтам. дидам ки онҳо саломат ва сер мебошанд. пистонҳояшон бошад пури шир. худ ба худ гуфтам ки он як шутури маҳбубу модаи худро ба ҳамсояи фақирам, ки худаш танҳо 7 духтарро тарбия менамояд, садақа мекунам. барои ин мақсад ба назди хонаи ӯ рафта, дари ӯро кӯфтам. вақте ки ӯ дарро бароям боз кард, ба ӯ гуфтам: ассалому алайкум. ӯ ҷавоби саломи маро алейк дод. ман гуфтам: ҳамсояи азизам, илтимос, ҳамин шутури модарро аз ман ҳамчун садақа барои худ ва хонаводаат бигир. фақир гуфт: хеле хурсандам. бечора аз хурсандӣ гирья гулӯгираш карда буд ва чизе гуфта наметавонист. ӯ шири шутурро истеъмол мекард ва ҳезумҳоеро ки пеш дар пушташ мекашид, акнун ба шутур бор карда меовард. марди доро гуфт: баҳор гузашту тобистони хушк омад. ман бо 3 писаронам ба биёбонҳо ба ҷустуҷӯи обҳои таги заминӣ барои шутурону гӯсфандон баромадем. як ғоре ёфтем. писаронамро дар назди даҳони ғор гузошта, худ барои ёфтани об дохили ғор шудам. аммо баъди қадаре дохили ғор роҳ рафтан ҷои обро ёфтам. аммо роҳи бозгаштро гум кардам. писаронам назди даҳони ғор 3 рӯз маро интизор шуданд. вақте ки ман набаромадам, маро мурда гумон карда, ҳамаашон ба сӯи хона рафтанд. аммо дар асл писарон ҳарчи зудтар мехостанд ҳамаи дороии падарро байни худ тақсим намоянд ва чунин ҳам карданд. баъди тақсимот ба ёдашон омад ки падарашон шутуреро ба ҳамсояи фақираш садақа карда буд. онҳо ба хонаи фақир рафта он шутурро талаб карданд. фақир гуфт: ин шутурро ман ба шумо намедиҳам, чунки онро падаратон ба ман садақа карда буд. фақат падаратон ҳаққи оиди ин шутур сухан кардан дорад, на шумо. писарон гуфтанд: падари мо мурд, акнун мо ин шутурро мегирем. фақир гуфт: не, ин тавр намешавад. кӣ гуфт ки падаратон мурд? писарон гуфтанд: мо худ бо ӯ будем. 3 рӯз пеш ба ғори таги заминӣ барои ёфтани об даромаду дигар набаромад. ӯ аниқ онҷо мурдааст. фақир гуфт: ман ба суханҳои шумо бовар намекунам. аммо бигиред ин шутурро, вай дигар ба ман лозим нест. фақат ба ман он ҷои падаратон гумшударо нишон диҳед, кифоя аст. писарон марди фақирро ба он ҷо бурда худ баргаштанд. марди фақир як банди дароз гирифта миёни худро баст ва як тарафи бандро ба зери санги вазнине гузошт. нӯги чӯберо латтапеч намуда оташ зад ва оҳиста оҳиста ба даруни ғор даромад. марди фақир ба ногоҳ баъди чанде роҳ рафтан садои нолиши марди дороро шунид. наздиктар рафта дид ки ӯ назди макони обе беҳуш хобидааст ва ҳоло намурдааст. чашмони ӯро баст, то ки нури офтоб ба ӯ зиён надиҳад ва ӯро дар пушташ ба берун баровард. аз он ҷо ӯро ба хонааш овард. вақте ки марди доро сиҳат шуд, ҳамсояи фақираш аз ӯ пурсид: ту чӣ хел дар он ғор дар ин чанд рӯз намурда саломат мондӣ? марди доро гуфт: вақте ки ман ҷои обро ёфтам, роҳро гум кардам.
баъди чанде ҷустуҷӯ боз ба назди он об омадам, аммо бо об намешавад гуруснагиро аз худ дур кард. ман беҳол шуда ба пушт хобидам. такя ба худованд ва дуо ба сӯи ӯ мекардам. ба ногоҳ ҳис кардам ки дар деҳони ман қадре қатра қатра шир мерезад. баъд назди деҳони худ косаи ширро ҳис кардам. аз он шир мехӯрдам ва қувват меёфтам. аммо 2 рӯз пеш он косаи шир гум шуд. намедонам ҳамаи инро сабабаш чӣ бошад. фақир гуфт: ман ба ту мегӯям, туро мурда гумон карда писаронат ҳамаи дороиятро тақсим карданд. 2 рӯз пеш онҳо омада он шутуреро ки ту ба ман садақа карда будӣ, аз ман гирифтанд. он шире ки мехӯрдӣ шире буд ки шутури садақа кардаат медод. дар ҳақиқат мусулмонон дар сояи садоқати худ қарор доранд. пас бинандаи арҷманд, аз ин рӯ ҳамеша дасткушову саховатманд бошед. хубӣ кунед ва хубӣ ба шумо бармегардад. боқӣ саломату пирӯз бошед.